Раванди таълим муҳимтарин омил баҳри рушду инкишофи хонандагон маҳсуб ёфта, дастовард ва дониши муҳассилин ба сатҳу сифати таълиму тарбия вобаста мебошад. Масъулини мактаби байналмилалии Оксфорд дар шаҳри Хуҷанд мегӯянд, ки роҳу усули таълим дар муассисаи мазкур аз дигар мактабҳо фарқ мекунад. Яъне дар ин мактаб хонандагон аз рӯи кадом система ба илмомӯзӣ ҷалб карда мешаванд ва барои бедор кардани завқи донишандӯзӣ чӣ гуна шароит фароҳам оварда шудааст? Мо дар ин гузориш дар ин бора маълумот медиҳем. Таълим дар мактаби байналмилалии Оксфорд дар шаҳри Хуҷанд бо усули нав ба роҳ монда шуда, синфхонаҳо бо таҷҳизоти замони муосир таъмин гардидааст. Барои илмомӯзии хонандагон тамоми шароитҳо мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ фароҳам оварда шудааст. Муассисаи мазкур тибқи барномаи таълимии Кембриҷи Британияи Кабир амал намуда, раванди донишандӯзӣ пурра бо забонҳои русӣ ва англисӣ сурат мегирад. Хатмкунандагон соҳиби сертификати таълимии байналмилалӣ мегарданд, ки ин имкон медиҳад таҳсилашонро дар кишварҳои хориҷӣ ва пешрафта бедушворӣ идома диҳанд. Ҷиҳатҳои фарқкунандаи ин мактаб дар он аст, ки нахуст омӯзгорони дарсдиҳанда асосан аз хориҷи кишвар даъват шуданд ва соҳиби сертификатҳои байналмилалии таълимӣ мебошанд. Дуввум, ин омӯзгорон методикаи таълимии пешрафтаи мактабҳои ҷаҳониро дар дарсҳои худ истифода мебаранд. Сеюм, дар дарсҳо чор нави тахтаҳои синфӣ истифода шуданд ва дар тахтаи электронии интернетӣ бо суръат насб шудааст ва омӯзгорон пурмаҳсул аз онҳо истифода мебаранд. Чорум, машғулиятҳои таълимӣ аз соати 8 субҳ то соати 5 бегоҳ давом меёбанд. Бар замми он маҳфилҳои гуногун аз қабили варзиши сабук, бозии шатранҷ, рассомӣ, дӯзандагӣ, кулолгарӣ, мусиқӣ ва сурудхонӣ, маҳфили дӯстдорони китоб амал мекунад. Мактаби Оксфорд аз ду бинои чорошёна, 36 синфхонаҳои таълимӣ муҷаҳҳаз бо техникаву технологияи ҳозиразамон, озмоишгоҳҳои фаннӣ, толори барҳавои маҷлисгоҳ, ошхона бо 200 ҷойи нишаст, ҳуҷраҳои корӣ, нуқтаи тиббӣ, китобхона ва толори хониш, майдон ва толори варзишӣ, кӯдакистон бо аёниятҳои ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷиҳозонида шуда, барои муҳассилин муҳити созанда ва шароити арзанда муҳайё карда шудааст. Яке аз хусусияти фарқкунандаи мактаби Оксфорд аз дигар мактабҳо дар он аст, ки аз оғоз ин муассиса мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ сохта шуда, ҳар як гӯшаи он ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад. Ҳамчунин дар нақшаи таълимиамон мо аз ҳамаи он китобҳое, ки Оксфорд нашр кардааст, истифода мебарем. Ҳамзамон дар ҷараёни таълим ду фан мавҷуд мебошад: ин STEM ва MyGames. STEM ин илми технология, муҳандисӣ ва математика буда, MyGames ин рушди мантиқ аст. Бояд қайд намуд, ки дар мактаб омӯзгорони баландихтисоси хориҷӣ кор мекунанд, ки аз дигар давлатҳо даъват шуданд ва соҳиби сертификати байналмилалии таълимӣ мебошанд. Дар раванди таълим хонандагон мутобиқ ба завқашон ба омӯзиши фанҳои дақиқ ва ҷамъиятӣ ҷудо гардида, барои рушд додани қобилияту истеъдоди онҳо омӯзгорони соҳибтаҷрибаву навовар пайваста корбарӣ менамоянд. Бо ин роҳ, ки дар сатҳи ҷаҳонӣ эътироф гардидааст, завқи омӯзишро дар дили хонанда бедор менамоем ва онҳо метавонанд, ки дар соҳаи интихоб намудаи худ муваффақ шаванд, мегӯянд масъулини мактаби Оксфорд дар шаҳри Хуҷанд. Дар мактаби Оксфорд барои илмомӯзӣ самти махсус мавҷуд набуда, он вобаста ба қобилияти хонандагон интихоб карда мешавад. Чуноне ки медонем, бархе аз талабагон ба омӯзиши илмҳои дақиқ ва баъзе муҳассилин ба илмҳои ҷамъиятӣ шавқу рағбати зиёд дошта, зуд мисолу масъалаҳоро ҳал мекунанд ва ё шеъру матнҳоро аз ёд менамоянд. Пеш аз ҳама пурра таҳлил намуда меомӯзем ва вобаста ба нерӯву тавони хонанда барои онҳо самти омӯзишро муайян менамоем. Чуноне ки қайд гардид, тарзи корбарии фардӣ бо хонандагон, омӯзгорони варзидаву донишманд ва муҳити хуби илмомӯзӣ имкон медиҳад, ки хонандагон истеъдоду қобилияти худро сайқал дода, ба комёбиҳои назаррас ноил гарданд. Оксфорд мактаби орзуҳо мебошад, ки баҳри амалӣ гаштани нияту мақсадҳои хонандагон, ҳамчун шахсият ва лидер тарбия ёфтани онҳо раҳнамоӣ мекунад, мегӯяд муассиси мактаби мазкур Саидмурод Давлатов. Ман медонам, тавонаи мардуми мо чӣ хела. Ман бисёр давлатҳо дарс додам, мардуми бегуна, ба фаҳмидам, ки халқи мо илм ба ҳавасаш бисёра, халқи мо аз болои илм меҳнат карда гирифтан лаёқат дорад. Просто ҳамин хел бачаҳо ба шанс, муҳит сохтан дар кор. Тавре ки мутахассисон мегӯянд, ҳар як нафар соҳиби қобилияту истеъдоди хоса буда, ба ин ё он соҳа шавқу завқи беандоза дорад. Танҳо зарур аст, ки онро дарёфт намуда, раҳнамоӣ кард, то ки он рушд намуда, ҳамчун мутахассиси беҳтарин ба камол расанд. Мақсад аз ташкили мактаби байналмилалии Оксфорд дар шаҳри Хуҷанд низ ин пеш аз ҳама шароит фароҳам овардан ба хонандагон баҳри расидан ба орзуву мақсадҳои бузургашон арзёбӣ карда мешавад.